маркази матбуоти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара имрӯз бо пахши як иттилоия аз тирпаронӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон хабар дод. Санаи 14 сентябри соли ҷорӣ тақрибан соати 7:15 дар мавзеи назди сарҳадии Кехи ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара аз ҷониби сарҳадбонон ва низомиёни ҷумҳурии Қирғизистон ба ҷониби наряди посбонии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон бе ягон сабаб оташ кушода шуд, ки дар ин вазъият вобаста ба ҳолати ба амал омада наряди посбонии қушунҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷониби низомиёни қирғиз оташи ҷавобӣ кушоданд, омадааст дар иттилоия. Гуфта мешавад, ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон талафоти ҷонӣ ва захм бардоштани низомиён ё аҳолӣ осоиша ба қайд гирифта нашуда, вазъият дар ин минтақа таҳти назорати сарҳадбонони тоҷик қарор дорад.